ба ҳама салом дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба видеои мо. ҳозир мехоҳам барои шумо анаме хел вая нишон диҳам. Паплинои туркии тоза якум сорта бисёр хоҳиш карда буданд духтарако аз ғарибӣ ки ба мо анаме хел паплинои гулмайдаи туркиро нишон диҳед. Бенигин иҷада ҳам нигиндорша ман нишон додастам ва ҳам ози то охири видеоро тамошо кунед. Бенигинам дора марҳамат беҳад паплинои хушрӯ чӣ хеле ки медонед турецки паплин и ғавсакан хушрӯвани чӣ намешаванд на рангшон мера на хичон мисол вай мешаванд кушод мешаванд. хулоса аҷоибот паплин анами фиолетовую зардаш ва ё бенигиншам ҳастай. нархҳои паплин сар мешава аз 200 сомон бенигинш то 300 сомона. иҷада нигиндорош 280-300 мешава ё ана бенигинош боша 200 сомона дора 250 сомона дора. бинед чӣ қадар паплинои хушрӯ гулошон беҳад фасонай ҳамашон туркӣ. ин видеоро ман аз бозори корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагим. биёед ами дута ё се ҷои ами хел паплин фурӯшӣ ҳастай дар ами дуюм ряд. паплинои туркӣ беҳад паплинои хушрӯванд. ҳами дуконе ки ҳозир ман нишон додастам рости аллакай 2 сол шуд ки мо анамин видео мекунем аз ин дукон. бисёре аз ҳами подписчикони мо харидагӣ ҳастанд аз анамин дукон. ами паплиноро аз ма заказ кардагиам, ма равон кардагиам. то ҳол ягон нафар гуфтагӣ нест ки паплини безебай ё ин ки ягон вайши тунукай. хулоса ки ҳама розиай аз анамин намуд паплино. боварӣ дорам ки шумодам писанд меояд. мо доставка дорем. рақамое ки дар рӯи экран ҳастай шумо нависед дар WhatsApp ё ин ки занг занед. мо доставка дорем. доставка мекунем ба Русия, дар Тоҷикистон инчунин. хулоса инами паплиное ки мебинед ҳамашон нигиндорай ва нигинои дождик. якчанд вае буд ки саршавишта якчанд намуде ки нишон додум ва ё бенигин буданд. ана ин намудо бошанд ҳамашон бенигинанд. на марҳамат ино 5 метраянд, яъне як либосаш 5 метр ҳисоб мешава. барошон майдаяй ҳами 5 метраш сар мешава аз 200 сомонӣ то аз 200 сомонӣ то анамин 250 сомона бенигинош. бинед чӣ хел хушрӯ гулошон аҷоиб фасонай ҳамашона. ози бо дигар хелошам нишон метиҳам. ғавстаракоша ино ҳамашон кадомеша ки мебинед 200 сомонаянд бенигин. ана баъд ози бо 250 сомонаша нишон метиҳам бенигинора. аз уноям метавонед ки дархост кунед. ана инаш ғавсай вале шохай гули хушрӯ вале шох. паплинаш хел сахттаракай. дигарош бошад мулоиман. ҳамин нусхаш хеле ки камакак шохтаракай. марҳамат метавонед ки тамошо кунед, интихоб кунед. ана ин намудош бошад 300 сомонияй 250 сомон бенигинаш 250 сомон бенигинаш. ина бинед дар иҷа чанд намудаям 250 сомона бенигинош нигиндорош ҳар хелай 300 сомон. анамино ҳамаш чӣ хеле ки гуфтам бенигин гулмайда. кадомеш ки дар кор бошад доставка дорем. бори дигар такрор мекунам ва чӣ тавре ки медонед анами паплинои туркияи мода намерава. аллакай чанд соле ки ҳаст. инами гулоб бисёр ҳастанд. ино чӣ хеле ки гуфтам аз мода буромадан надора. сифаташон хушрӯвай ғавсак. марҳамат ҳам рангҳои торик дора ҳам рангҳои светле дора. кадом ранге ки шумода дар кор бошад пайдо карда метавонед.